ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. азон дар хоб. шунидани азон дар хоб ба намоз ва зиёрат намудани хонаи худо талқин менамояд. ҳар нафаре ки дар хоб азонро мешунавад бояд аз паи тоату ибодати парвардигор бошаду аз кору кирдори шайтонӣ дур. агар нафаре дар ҷойи шинос азон диҳад, он нафар ба сафари ҳаҷ мебарояд ва агар дар ҷойи шинос азон додан хоҳад, ба он сарзамин мусибат мерасад ва агар дар ҷойи ношинос азон доданӣ бошад, он нафар оянда ба як касби дуздӣ машғул мешавад. мурғобӣ дар хоб. мурғобӣ дар хоб ба ҳар теъдоде ки бубинад ба ҳамон андоза мол ва неъмат ба ӯ мерасад, махсусан агар бубинад дар хона ва мулки ӯ ҳастанд. агар бубинад мурғобиҳои зиёде дар хона ё кӯчи ӯ ҷамъ шудаанд ва фарёд мекарданд, дар он ҷо мусибате рӯй медиҳад. агар бубинад мурғобиҳо бо ҳам ҳарф задаанд, ба ҷиҳати зани сарватманд ба сафар меравад ва дар он сафар ҳурмат ва эҳтиром ва суд ва манфиат ба даст меоварад. барг дар хоб. ба хоб дидани барги дарахте ки ба дарахт бошад хулқ ва хӯи бинандаи хоб аст, махсусан агар дар вақти он бошад. ва агар бубинад миқдори барги сабз аз дарахт чид ё касе ба ӯ дод, бинандаи хоб хушахлоқ аст. байтулмаъмур дар хоб. байтулмаъмур чист? байтулмаъмур чуноне ки хонаи каъба дар замин барои ҳар фарди мусалмон фарз аст зиёраташ, байтулмаъмур бошад барои малоикаҳо аст. агар касе бубинад вориди байтулмаъмур шудааст, дар миёни мардум ба амонат ва илм шинохта мешавад ва ба ҳаҷ меравад ва аз шарри душманон эмин мегардад. ва агар бубинад байтулмаъмур дар замин аст, ба подшоҳи олим ва одил мепайвандад. агар бубинад дар байтулмаъмур хона сохт ё он ҷо хобид, аҷалаш наздик шудааст. агар бубинад даври байтулмаъмур тавоф мекунад, аз дунё меравад. ва агар бубинад байтулмаъмур мисли масҷиде мебошад ва ӯ дар он намоз хонд, ҳамаи ҳоҷатҳояш бароварда мешавад. соя дар хоб. соя дар хоб бузургӣ ва ҳайбат аст ва низ бузургӣ ва азамати подшоҳ аст ва таъбири сояи кӯчак низ подшоҳ аст ва сояи девор далели он аст ки ба воситаи марди бузурге ки маошаш аз зиндагиаш дар паноҳи ӯст, иззат ва сарфарозӣ пайдо мекунад ва сояи дарахт осоиш ва роҳате дар паноҳи касоне аст ки ба ӯ хидмат мекунанд. ва агар бубинад дар сояи дарахти хор ё дарахти бесамар қарор дорад, фарди фосид ва бепарво ва бедиёнат аст ва аҷалаш наздик шудааст. худои мутаол мефармояд: оё наменигарӣ чӣ гуна сояро густуронид ва агар мехост онро сокин ва беҳаракат месохт. сабус дар хоб. сабус дар хоб далел бар фақр ва ниёз аст. агар бубинад мардум сабус ё нони сабус мехӯранд, дар он ҷо қаҳтӣ мешавад ва мардум аз касби маош боз мемонанд. ва агар бубинад сабусро аз хонаи худ берун рехт ё касе ба ӯ дод, дар он ҷо қаҳтӣ намешавад. ояталкурсӣ. агар касе бубинад ояталкурсӣ мехонад, аз газандҳо ва офатҳо дар амон мемонад ва кораш боло мегирад. сураи каҳф. агар бубинад сураи каҳф мехонад, аз ҳамаи офатҳо ва балоҳо дар амон мемонад ва дар диёнату тақво пок ва беҳамто мегардад. сураи нур. агар бубинад сураи нур мехонад, олим ва одил мешавад ва қалбаш аз илму ҳикмат нуронӣ мегардад. сураи фатҳ. агар бубинад сураи фатҳ мехонад, худои мутаол ӯро ёрӣ мефармояд ва дари хайрот ва некиҳо бар рӯяш боз менамояд. сураи раҳмон. ибни сирин мегӯяд: агар бубинад сураи раҳмон мехонад, аз дурӯғ иҷтиноб мекунад. агар бубинад сураи ҷумъа мехонад, дар роҳи худо ҷанг ва ҷиҳод мекунад.
اگر ببیند سوره ملک میخواند از عذاب قبر نجات مییابد و اگر ببیند سوره دخان میخواند شبها بسیار عبادت میکند. اگر ببیند سوره قاف میخواند به طاعتها و عبادتها مشغول میشود. اگر ببیند سوره جین میخواند از شر عجینه میترسد. اگر ببیند سوره قیامت میخواند هنگام مرگ شهادتین میگوید و با توبه از دنیا میرود. و اگر ببیند سوره فجر میخواند به کارهای خیر مشغول میشود. اگر ببیند سوره علق میخواند خدای متعال علم قرآن به او عطا میکند. و اگر ببیند سوره قدر میخواند از دنیا نمیرود مگر ثواب شب قدر را درک نماید. اگر ببیند سوره اخلاص میخواند در ایمان و توحید بی‌نظیر است و توفیق طاعت و عبادت پیدا میکند. اگر ببیند سوره فلق میخواند برایش سحر و جادو میکنند ولی اثر نمیکند. این بود یک چند خوابی که تعبیر کردیم. خداوند نگهبانتان باد.